бародари азиз, як чизи дигаро гуфта намонем ки номрое ки мо дар рӯи экран мемонем номрои WhatsApp и барои заказ аст. Шумо метавонед ки дар имо ё ин ки WhatsApp муроҷиат бикунед. Хеле муроҷиат ё бинависед ё галасовӣ кунед, иншаалло ки ҳатман ҷавобшон мегиред. Хулоса ки мо барои номро ба о хотир мемонем ки кадом як дашт намебурояд ё ин ки дар хона нестай. Мехоҳам хеле бикунав мақсад худаш дар дигар ҷой, мо метавонем ки заказ қабул кунем, бирем ҳам хел ремонт кунем, ақли дилша биспорем. Боқӣ зинда бошед, давори навора тамошо кунед. Худо хоста боша бахарбӣ бо сюрпризо мешава барои подписчик. ассалому алайкум подписчикои канали Секретҳои Устугӣ, бародарони азиз, дӯстони иззатманд, хуш омадед ҳама каса. Дӯстони азиз, подписатсия кунен, канала дастгирӣ бикунен. ина навора тамошо кардаистед, дар бари ма рафтаистед. ма тасмим гирифтам ки баъзе вақтҳо навори партам ки подписчикои канали Секретҳои Устугӣ ки ай наворои мо зарраям бошад барои худшона меомӯзанд. ҳар он шахсияте ки ай канали Секретҳои Устугӣ бахча кор меомӯзад, хо подписатсия кардагӣ боша, хо не. вақте ки то ҷоиша мефаҳма кора сар мекуна, баъд мақсад дар WhatsApp муроҷиат мекуна ки мо то ҳамҷоша фаҳмидем, то ҳамҷоша нафаҳмидем. мо далши мефаҳмонем, бародари азиз, секретоша мегем, каме ҳам бошад ба телефон меомӯзем, ҳаракат мекунем ки ҳамон бародар айуда ҳамон кор бубурояд. шумо ина чӣ хеле ки тамошо кардаистед, ҳамин рисункара мақсад ки дар ҳамин канали Секретҳои Устугӣ, дар ҳамин YouTube мақсад ма бировардамаш. тӯли наи 2 сола ҳамин рисунка рафтеса. хулоси гап, мақсади гапи ма, бародари азиз, ки инагда гуфти урусо ки хеле видео мешава ки подписчикое ки ай канали Секретҳои Устугӣ ба худшона меомӯзанд, наворе ки роӣ мекунанд, мо амра баъзе вақт ҳам хеле видео мекунем, мепартоем. шумо нигоҳ кунед ки ҳар шахсияте мехоҳад бикуна метавонад. ина бародари азиз, то ҷоеро фаҳмед, аз аксарияти корша худаш фаҳмид. мо камон беш гуфтем иҷа шейхеки, иҷа шейхека. ина шумо чӣ хел десте худаш кардаистед. мақсад агар ҳамин видеоро тамошо кардӣ, бародари азиз, ҳамин навори роӣ кардагӣ, ма мақсад ина дар канали мақсад партофтамаш. агар ҳамира тамошо кардӣ, дар ҳамин комментария бинавис, бугӯ ки бародарони азиза ки мақсад ки ин шогирди ман неста, ин подписчики ма ҳай. як навори дига партофтам, рисункаи паталока аббои айрӯи наворо. мақсади навор партофтагиҳои мо ҳамея ки яке шумода маъқул мешавад, ба монанди навор бародаре ки мо видеош партофтем, ба монанди навор мегирин, худтон мезаненаш. мақсад дига на усто мекоҳен, на муҳтоҷи усто мешен. мақсади мо ҳамеяй. нав бародари азиз, уже маҳқули дилм кардестанд подписчикон, нав мақсад маҳқул шидестае ки ҳамин канал фоида овардесай мардум. ба чӣ хел фоида овардесай? видеои моро тамошо мекунанд, айрӯи видеои мо кор мекунанд, видеои моро тамошо мекунанд, мақсад маъқулшон мешава, ҳамон хел мекунанд. як ҷаҳон ташаккур, бародари азиз, ждат кунед наворои дигара.